салом ба ҳама. боз як бозии дигар барои пулкоркунӣ дар телефон силка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. Бозиро мекушоем ва дар инҷа мо бояд ки регистратсия кунем ба воситаи Google аккаунт. Sign up with Google интихоб мекунем, ба воситаи Google аккаунтмон регистратсия мекунем. Дар инҷа сурати даркоримонро интихоб мекунем. Сурате ки гирифтем поёнишда country, дар инҷа шаҳрро ва дар кадом давлате ки ё шаҳре зиндагӣ мекунем инҷа интихоб мекунем ва забонҳо ҳаста 4 намуди забон ҳаста: англискӣ, болгарскӣ, испанскӣ ва португалскӣ. Забони даркоримонро интихоб мекунем. Next-а зер мекунем, як бор дигар Next-а зер мекунем, бо як бор дигар Next-а зер мекунем ва Finish-а интихоб мекунем. дар ҷа Yes, I agree интихоб мекунем ва разрешита зер мекунем. Барои пулкоркунӣ сола Iron-а интихоб мекунем. Grant-а зер мекунем. Дар настройкаи бозӣ бошад, ҳамин бозиро гирён мекунем. Агар мо Play Ad-а интихоб кунем, мо дар реклама нишон метавад. Дар ҳамон реклама бозӣ ё ки барнома ҳаста. Ҳамон бозӣ ё барномаеро мо дудша агар установка кунем, баъд бозиро давом бидем, пулкоркунии мо зиёд мешавад. Ва ё ки агар бихоем ки бозӣ ё барномаро установка накунем, Skip-а интихоб мекунем. Мо дар реклама нишон метавад, рекламаро тамошо мекунем, маҳкам мекунем рекламаро ва тамом пулкоркунии мо сар шидак, мо ба таври автоматӣ ягон кор намекунем, телефон худаш пулкор мекунад. Телефонро дар ягон ҷо мемонем, телефон танга кор мекунад ва мо тангаро метавонем ба пули ҳақиқӣ алиш кунем. Дар боло баланси моро нишон додесай, поёнишда бошад скорости пулкоркунии телефони моро нишон додесай. Мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ More ways to earn-а интихоб мекунем. Дар инҷа бозиҳо ва барномаҳо ҳастай, установка мекунем, пулкор мекунем. Take offers-а интихоб мекунем. Дар инҷа ҳам бозиҳо ва барномаҳо ҳастай, дар инҷа ҳам метавонем пулкор кунем. Ва ман якумша мекушам. Аз тарафи дасти чап бозиҳоро нишон додесай, аз тарафи дасти рост бошад нишон додагиа ки дар кадом бозӣ чанд қадар танга кор карда мешавад. Мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ Survey offers-а интихоб мекунем. Дар инҷа дар саволҳо ҷавоб метаҳем, пулкор мекунем. Our offers-а интихоб мекунем. Дар инҷа бозиҳо ва барномаҳо ҳастай. Ҳар як бозиеро ки мо установка мекунем, 5 дақиқа истифода мебарем, 2000 танга кор мекунем. Поёнтар меоем, видеои YouTube ҳастай. Ҳар як видеои YouTube-еро ки мо 5 дақиқа тамошо мекунем, 2000 танга кор мекунем. Ва ман видеои якумша мекушам. Дар инҷа Star Offer Win-а интихоб мекунем. Видеоро дар YouTube нишон метавад, видеоро тамошо мекунем, видеоро тамошо кардем, буд кардем, бо барномамонда меоем ва аз тарафи дасти чап боло дар галочка сабз шид, 2000 танга дар баланси мо гузаштааст. Leader Board-а интихоб мекунем. Дар инҷа бозингарои беҳтарина нишон додагиа ки якум, дуюм ва сеюм ҷоро гирифтагианд. Мегзарем ба таври пулгирӣ. Дар инҷа бошад, мо метавонем пуломонро бигирем. Дар боло баланси моро нишон додагиа. Поёнда кашлока интихоб мекунем. Вайна баланси ман 0,01 USDT 10000 тангаш 0,01 USDT мешавад. Поёнишда бошад, кашлокоро нишон додагиа ки дар кадом кашлоко метавонем пуломонро бигирем. Пуломонро метавонем дар кашлоки Payeer, Khedra, Gcash, Dana Cash, Advocash, PayPal, Perfect Money, AirTM ва дигар кашлокое ки дар ҳамин ҷои дестем метавонем пуломонро бигирем. Дар бисёри кашлокҳо минимал каш 0,35 USDT 0,35 USDT-ш 3.5-4 сомони худмон мешавад. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.